12 июл сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Деваштич бо ифтитоҳи Коргоҳи дӯзандагӣ ва қолинбофии Ёсуман идома ёфт. Коргоҳи мазкур дар деҳаи басмандаи деҳоти Ваҳдат ҷойгир буда дар майдони 420 метри мураббаъ қомат афрохта барои 40 ҳунарманд ҷойи корӣ фароҳам сохт. иттилоъ дода шуд ки коргоҳи сесолӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Эмомиддин Ғафуров бунёд ёфтааст. Коргоҳи дӯзандагӣ ва қолинбофии Ёсуман асосан барои духтани либосҳои мактабӣ пешбинӣ гардида дар асоси дархости мизоҷон либосҳои занона, мардона, варзишӣ ва ғайра омода месозад. ҳидоятҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ намуда бо ҳамроҳии бародарон тасмим гирифтем ки як коргоҳи дӯзандагӣ ташкил намоем. асосан маҳсулоте ки истеҳсол мекунем барои либосҳои мактаби бачагона дар як вақт ниёзи мардум чие ки бошад агар ки мекунем. ният дорем ки оянда ҳамин сафи коргаронро ба 100 нафар расонем. ифтитоҳи коргоҳи дӯзандагӣ боиси хушҳолии занон ва ҷавондухтарони соҳибҳунари деҳаи басманда гардид ки то ин замон дар хонаҳои худ ба чеварӣ машғул буданд. пешвои муаззами миллат барои бонувони хонашин ҳадияи хубе тақдим намуданд. ин ҳам бошад як коргоҳи дӯзандагиву қолинбофист. изҳори сипос ба ҷаноби олӣ мерасонам. имрӯз барои мо рӯзи фаромӯшнашаванда аст ки дар деҳаи мо бо ташаббуси президенти мо Эмомалӣ Раҳмон чунин коргоҳи зебои бо ҳашамати дӯзандагӣ барои мо ҳадия намуданд дастгирӣ карданд. барояшон изҳори миннатдории худро баён мекунам. дар коргоҳ 10 адад таҷҳизоту дастгоҳи қолинбофӣ насбу васл карда шудааст. дар ин гӯшаи коргоҳ аз ин ба баъд занони қолинбофи ноҳияи Деваштич фаъолият намуда ин ҳунари қадимиро рушд хоҳанд дод. коргоҳ дар заминаи таваҷҷӯҳ ба рушди ҳунарҳои суннатии мардумӣ аз ҷумла қолинбофии дастӣ ва дар доираи иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рушди қолинбофии дастӣ ва дигар ҳунарҳои мардумӣ бунёд ёфтааст. таъсиси коргоҳи дӯзандагӣ ва қолинбофӣ ба рушди ин ҳунарҳо ва бо кор таъмин намудани занону духтарони деҳа ва соҳиби даромад шудани онҳо замина фароҳам месозад. бо ташаббуси ҷаноби олӣ мо бо унвони деҳот соҳиби чунин коргоҳи қолинбофӣ бо номи Ёсуман сазовор гаштем. ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ваъда медиҳем ки содиқона хизмат намуда барои эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ҳиссагузорӣ мекунем. мо ҳамин ҳунара хонава мекардем. мана бо дастгирии ҷаноби олӣ мана ба мо як коргоҳи зебои замонавӣ тақдим карда шуд. мо хурсанд кӯшиш мекунем ки ин ҳунарҳои миллии тоҷикӣ мардумиро ба ҷавонон омӯзем то ки ин ҳунари гузаштагони мо аз байн наравад. ашёи хом барои қолинбофиро роҳбарияти коргоҳ аз хориҷи кишвар дастрас карда маҳсулоти дар бозор рақобатпазир истеҳсол мекунанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо коргоҳ ба фаъолият оғоз кардани онро муҳим арзёбӣ карда дастур доданд ки таваҷҷӯҳи асосӣ ба сифати духти сару либоси мактабӣ равона гардад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдому ташаббусҳои созандаи сокинони ноҳияи Деваштич аз ҷумла соҳибкорони маҳаллӣ дар самти рушди саноат ва ҳунар дар деҳот баҳои баланд дода ба онҳо барору комёбӣ хостанд.